10 капель дар як грипп. Бира иша биёр, бира уша биёр, парацетамол биёр, а парацетамол ҳамин мушт мушт мехӯранд. Ширбиринҷ бихӯранд, ина маски тоҷикӣ бихӯранд, охи ма чӣ бихӯранд, ин чили тезак, ширкаду неки намехӯранд. Ҳоли бигӯ, ки рӯғани зард дар қурутоб реем, рӯғани зард бу мекунад, хона наёра, ки мо намехӯрем. Ҷои рӯғани зарда дига чи ай? Рӯғани зарда пеш пиёла қити мехӯрдем. Худо раҳмати отам гӯспанда мекуш, додаро мерафтанд, думи гӯспанда наме қаймоқ мебурдан, мехӯрданд. Ҳоли гӯспанда не, бу мекунад. Ҳамин рӯғани зард чизи аст. Ротон картошка бирён, сосиска меоран, мегум, ҳамин ами заҳра мехӯре, буран ҳама касалӣ. Пеш бачам давление набуд, пеш касалиҳои қанд набуд. Барои чӣ ки хот-дог намехӯрданд. Ба худо, ин хонада авқоти хомшурбо кудам намерам, бегам, ки ай чуқайшай, хе бирем, хот-дог бихӯрем. Охи нахӯд, авқоти миллии содагӣ, бире хот-дог бихӯрӣ. Шир мепазам, орбирёншон мекунам, мераван ай магазин, хот-дог меорам, мехӯрам. Ай шиками модар меғалта, и давление мегӯяд, и давление ай куҷо ма давление?